саломат бошед. Қариб зери ҳамаи биноҳои пойтахт дорухона аст. Сабабро дар чӣ медонед? Агар аз рӯи статистикаи ҷаҳонӣ бигирем, бизнеси дуюм дар соҳаи фурӯши доруворӣ аст. Ба ҳамин хотир таваллуди чанд аст? Чанда рафтаӣ? 31 дам. Оиладор ҳастӣ? Шукронаи Худо соҳиб як фарзандам. Як фарзанд? Шаҳри Душанбеда? Шаҳри Душанбеда. Шаҳри Душанбе? Квартирада зиндагӣ мекунӣ? Сабабу ҳамин буд, ки ҷои зисти барои ҳамин барқарор кардани касби ҷамои падарам дар ҷангои шаҳрвандӣ гузаштагӣ будам. Муҳтарам ҷаноб, ҷои зисти доимӣ надоштам. Соли 2011 ки хат кам то соли 2014 дар Федератсияи Русия барои ҷои зисти доимӣ чӣ кардан, модарам дар хонаи хеш тавро буд доданам, хонаи хеш хеле хонаи ҳар кас забудам ҷаноб Рӯлӣ. Гуфтам модар ман назм биёрам, додар ман назм биёрам. Федератсияи Русия рафт биги кор кунем, ягон соити замин бигирем, модар ман назм биёрам ҷаноб Рӯлӣ. ҳамватанони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро доред, шумо намедонед ки бо кӣ раведу бароҳат равед, пас ширкати Сабр дар хизмати шумо аст. Ширкати Сабр чандин солҳо аст ки дар ин роҳ мераванду меоянд ва шумо медонед ки ман ҳар касро реклама намекунам. аввал охир Худованд, баъдан ин ака шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. Барои муроҷиат шумо метавонед ки дар рӯи экран буда номерҳоро занг занед ва аз номи канали Ҳамнаво занг занед. ҳатман ба шумо таҳқиқ ва шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қозоқистон бурда мерасонад. Ширкати Сабр ҳамеша дар хизмати шумо аст. Ин як аст ки аз рӯзи агар бигирем, ҳозир тамоми дунёро бибинем ки ҳозир табиатан аллакай вайрон шудааст. Ба таъсириш ба зиндагии инсон, ба организми одам якта аз муфлисшавӣ ё ки вайроншавии ҳаворо бибинем. Айвонша бо меорад ба таъсири овардани ба бемориҳои бениҳозат. Рӯз ба рӯз бемориҳои сироятӣ ҳам зиёд шудааст. Рӯз ба рӯз ҳар гуна бемориҳо зиёд шудааст. То чанде агар ки ҳаво гарм шавад, то ҳамон дараҷа бемориҳое ки масалан 10 сол 20 сол пеш масалан агар мисол бигем ки такшин будан, ҳамин вақте ки ҳаво зиёд гарм шудан шид, ҳамёд боло мехезад ва ҳангоми нафаскашӣ, баъд ҳамин ки зиёд шид истифода, вақте ки истифодабарии доруҳо ки зиёд шид, дар ҳақиқатан мебинанд ҳамун соҳибкорона ки кадом тараф дар ки маблағи хуб зиёд меоянд. Ва ҳамин хотир ман дар ҳамин фикрам ки маблағи хуб ки меоянд, ба ҳамин хотир яъне ки бизнес хуб рафт. дар ҳоли ҳозир мо ба кадом духтурони соҳа эҳтиёҷи зиёд дорем? Якум ба хирургои сатҳи олӣ, яъне мутахассисое ки дар соҳаи ҷарроҳӣ, ба онҳо мо эҳтиёҷ дорем. Ба яъне ки усулҳои невропатолого, чунки ҳозир бениҳоят мардуми зиёде мебинем ки асабхастагӣ, ҳамаи бемориҳои оғози ҳамаи бемориҳое ки оғоз мешавад, ин аз асабхастагӣ оғоз мешавад. Чунки агар рӯзи пеши ком духтуре биравед, пеши асаб мега ки пеши невропатолог бира мега. Якум асабта табобат ки мега. Ва ҳамин хотир баъд бо чӣ дер кард? ҳамаш да мо қариб эҳтиёҷ дорем. Фақат мо дар мутахассисои сатҳи олӣ дар кор аст ки масалан онҳо бояд рафта дар хуруҷи кишвар масалан рафта, яъне ки аз онҳо чизеро омӯхта омаданшон дар кор аст. вазъи фаъолияти табибони тоҷикро чӣ гуна баҳогузорӣ мекунед? айни ҳол қабл аз 10 сол ё 5 сол қабл пештар ози мо қариб 70% пеш рафтагим. аз қабл ки 5-10 сол пеш агар бигем 70-80% мо пеш рафтагим. Мо 5 сол пеш 10 сол пеш барои як МРТ-ра кардан, барои як МРТ-ё КТ кардан Узбекистон мерафтанд. ё ки Қозоқистон ё ки Россия мерафтанд, чӣ қадар маблағҳои зиёд сарф мекардан. Лекин ҳозир барои амора кардан масалан Нуравзо аст, дар маҷмӯаи тандурустии Истиқлол аст, дар Қараи боло аст, дар худи шаҳри Кӯлоб аст, дигар эҳтиёҷ ба уҷо рафтан нест. охирон саволи мо, донишҷӯён баъди хатм бояд ба ноҳияҳо тақсим шаванд ва ҳама кӯшиш мекунанд ки дар пойтахт бимонанд. тавсияи шумо? агар ки мо ҳама биёем агар дар шаҳр агар ҳама биёем агар дар шаҳр фаъолият кунем, агар чӣ хеле ки дар аввал шумо савол додед ки барои чӣ шаҳру деҳотҳо пешравии тандурустишон масалан ақиб мондагӣ аст. Чунки сабаби асосӣ амин аст ки
сабаби асосӣ ҳамин аст ки вақти баъди хатм мераванд хориҷи кишвар мутахассиси хуб мешавад, баъзешон намеояд, баъзешон меянд дар шаҳр фаъолият мекунанд. Агар бираванд ки дар ҳамун шаҳри деҳотии худшон масалан агар фаъолият кунанд, ҳамун шаҳри деҳотиёне пеш меравад. Сабаби асосиш ҳамин аст. Ба ҳамин хотир бояд мо кӯшиш кунем ки ҳар кас ватани худша, ҳама Тоҷикистон ватани ҳамаи мо аст. Не ки дар ҷое ки ту масалан зиндагӣ мекунӣ, фаъолият мекунӣ, зиндагию фаъолияти мардуми ҳамуҷаро медонӣ ки бечорот ба ҳамин ниёз дорам ба табиби ҳамиҷа. Агар ки ту дилат агар ба ҳамун шаҳри деҳоте ки ту таваллуд шудааст агар бисӯзад, мерай барои халқи миллатат хизмат мекунӣ, баъди худат як шогирди дигар, шогирдои бисёр тарбият мекунӣ ки ба ҳамун халқи миллат тарбия кунанд. Якумин асоси соҳаи тандурустӣ амин аст, мегӯяд ки агар то дилат агар ба касби худат насӯзад, дилат агар ба мардуми худат насӯзад, ту табиби худ шуда наметавонӣ. Яке аз табиби хуб шудан амин аст ки бояд ки ту дили ҳалим дошта бошӣ. Дили ки пайғамбари худо дошт, ҳамун қадар пайғамбари худо ҳамин қадар ҳалим буданд ки ҳатто ба мурча дилиш месӯхта, раҳм мекарданд. раҳмдил буданд. бояд дар соҳаи тандурустӣ бояд ҳамеша раҳмдил бошед. Мега баъзе вақтҳо мега ки бояд марда гирья накунад. ин хел нест. баъзе корҳое мешавад ки мардани агар ҳарчанд агар ҳамин марди боше ки сангдил бошед, аз чашмат об меравад. ба ҳамин хотир бояд мо ҳамеша дасти якдигарро бигирем. бояд дасти ниёз, бояд ҳамеша дасти кӯмак ба ниёзмандон бошад. Якмин ака худат ки ман медонам ки фаъолияти дасти кӯмак ба ниёзмандон доред. худат ин чиза дарч мекунӣ, худат дилат месӯзад, чунки мардуми зиёде ба ту занг мезананд, мегӯянд ки ака Алиакбар мегӯяд ман ятимам, мегӯяд ман бевазанам, мегӯяд 4 та фарзанд дорам, ман масалан маъюб ҳастам, мегӯяд эҳтиёҷ дорам, гирья мекунанд, худат дарк мекунӣ ки чӣ кор кардам. ба ҳамин хотир имрӯз ҳамин миллати мо ба ҳамин меҳрубонӣ, ба ҳамин меҳру муҳаббат имрӯз ниёз дорад. ба ҳамин хотир мо табибонро мебояд ки масалан бояд дилсӯз бошем, ғамхор бошем, ҳамеша бо чашми дил масалан беморонро нигоҳ кунем. Канали мо ҳам бетараф набуданд дар вақти ҳамун коронавирус. мо ҳам доруҳо, дезинфексия ва бисёр чизҳои кардагием. Дар видео ҳамчун барои намуна мондем ки намуна ибрат шава ба одамое ки масалан дасташон мерасад ва бояд иттифоқ бошем. Барои ҳамин мегӯям ки масалаи хайр кардагӣ мо худнишонтӣ нест, танҳо барои дигарон як ҳавасмандгардонӣ кардем. мегӯяд ки манишин бобадон ки мега суҳбати бад гар ки покии туро палид кунад, офтоби дурахшон ҳарчанд ки медурахшад, мегӯяд як сояи абр мега дар пеш меяд, сояи абр мега ки нопадид кунад. мега ба ҳамин хотир ҳамин агар ҳамнишинот мега одами хуб бошанд, иншоалло ту хуб мешавӣ. ба ҳамин хотир агар ҳарчанд ки дар ҳар давру замони ҳар соати дақиқае ки агар ту дасти кӯмак ба ниёзмандон кардагӣ бошед, иншоалло ба амри худои таоло мукофоти парвардигор шуморо интизор аст. мукофоти парвардигор ба монанди ҳамон аст ки ту як карта доред, дар ҳамун карта ту ҳамаи сумои худата доим ба як рӯзе та пасандоз мекунӣ, дар як рӯзи лозимит ҳамутро лозим мешавад. ҳанамин мукофоти парвардигор ҳанамин аст. ҳанам имрӯз хубӣ кардӣ, дар ҳамун картаи ту ҳамун пасандоз мешавад. вақте ки яъне ки рӯ ба рӯ ки дар суоли ҷавоби парвардигор ки афтидӣ, баъд ҳамун тура дар ҳамун рӯз чӣ кор мекунад? Дасти ёрид мекунад. ба ҳамин хотир ман аҳсан ба шумо мегӯям, ба ҳамин канали шумо мегӯям ки ҳамеша ниёзмандора, бевазанҳора, ятимора масалан дасти кӯмак мекунем. ҳарчанд ки баъзан паёмакҳо пайдо мешаванд ки шуморо масалан мегӯяд ки бо ҳамун гапҳои дашмон, ақорат ҳаромхӯро дигар чизо мегӯянд, лекин иншоалло умедвор ҳастем ки агар ки зиндагиномаи ҳамун ятимону
бевазанҳо агар дар зиндагӣ агар таъсир кардаги боша иншоалло ки худат подоша мегирӣ. خب یک توفه خوردکک داریم از کانال هاوناوی. این کتابی خزینه معرفت رو به شما саломат бошед. мо низ мехоҳам ки миннатдории хидмат ба Субҳон Қурбонов барое ки тамоми андешаву фикру андешаҳои худашро дар инҷа ҷо кардааст. мо иншоалло аз ин мебарем истифода мебарем. мехоҳам ки ҳамун зеҳнашон буро шавад. мехоҳам ки Парвардигори меҳрубон ҳамун таблиғоту фаҳмишу дониш аз ин да зиёда шавад ки аз китобҳои эшон мо боз зиёд истифода барем ва дар зиндагии худмон сармашқи кори худмон кунем. ҳазор раҳмат. миннатдории худамро ба акаи Субҳон мерасонам барои ҳадияшон. раҳмат ба шумо ки шумо моро даъват кардем. миннатдорем акаҷон. раҳмати худо. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.